Assalomu alaykum barodaroy aziz, assalomu alaykum ba kasoi ki тамошо мекунед. Саломи хидмат ба ҳаматон мерасонам. Сари аввали мавзӯъ кадоми билетҳои самолёт ба тамоми дунё электронӣ дар кор боша. Марҳамат бародаро, поезд ба дуруни Россия, полни дуруни Россия дорем поезд. Сари мавзӯъ ки ай видеои ковер диден, Шон МС яъне Шаҳбоз Шарипов, и бародарам мо мақсад муддати қариб 10-15 сол шид ман мешиносам, шояд дар репам 13 сол шид вақте дар дуруни репай. Агар ки ҳақиқат боша, мақсад Шона ба ягон гуноҳе, ба ягон чизе қабида боша, худованд мақсад соқ саломат бирояву худованд ягон бандаша мақсад ба зиндон мақсад чӣ мегӯянд насиб накуна. Худованд ҳама дар озодӣ боша, худованд ҳама ба тинҷӣ, ҳама дӯстӣ, ҳама сулҳ, аввали аввал сулҳ дар ватани азизмон бошад. Ягон фитнаву ягон чӣ набошад, ҳама сулҳ, якҷоягӣ, ҳама вақт Тоҷикистон ба пеш. Кадоме ки хуни тоҷикӣ дорӣ, ин ҳамин видеоро тамошо мекунӣ, бародари ё хоҳари ё модари хуни тоҷикӣ дорӣ, дар комментари бидро бинавис ки Тоҷикистон ба пеш, мо ҳама вақт бо ватани азизамон ҳастем. Бародари азиз, Шон МС-ро сари масъалааш мерем. Шон бародари азиз, мақсад худованд ба аҳл оилад агар ҳақиқат бошад, ин мавзӯе ки мақсад айни ҳол дар чӣ мегӯянд маҳкама боши, худованд ба аҳл оила сабр бита ки дурӣ аз фарзанд бениҳоят қинай. Медонам худованд ҳеҷ каса тори ҷоҳода насиб нагардонаву бародарҷон, агар ки ҳақиқат боша, медонем ки худат кори хато буд. Ами реп якум дуюм конкурс кори хато буд, кори ҳаром буд, бояд намекардӣ бародарҷон. Ман медонам мушкили мақсад мушкилиро худованд ҳал мекунад. дар як интервю гуфтагӣ ки ман барои мушкилими конкурса кардам. Не, худованд мушкилитро ҳал мекунад. Ӯ конкурс суми конкурса бигири суми ҳарома. Не, худованд мушкили мову шуморо ҳал мекунад. барои ҳамин бародари азиз, илтимос ҳаматон хоҳиш мекунем ки дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошен, душмани якдигар набошен, ҳама вақт дастгири якдигар бошен, бадбиниро бас кунен. Дигар бародари азиз, кунковакиро бас кунен. ҳамин мардуми тоҷик кӯшиш кунем ки якҷоя бошем. ҳамун як вақт мегӯям ки бародари азиз ҳаракат мекунем ки ҳамун лайкмон, ҳамун подписатсиямон даже ба худо медонем, эй барои подписатсия видео ҳамин чиёта мекунӣ, барои чӣ мекунӣ, барои подписчик мекунӣ, барои чӣ? Не бародари азиз, мо барои якҷоя будани мардуми тоҷик мекунем. чӣ дар кори якдигарро пас мезанӣ? ҳамун комменте ман нависта наметавонам. Дар любой видеои любой метавонам бинависам. Сухани бада ки гуфта наметавонам. Ҳама метавонад, не ки кори хуба, сухани нека ҳар инсон наметавонад. барои ҳамин худтонро маҷбур накунед дар коммент гапи безеб нанавис. Мақсад де кнопкаи меҷи хуб дадид чӣ мекунӣ. Не ки бо мегӯмтон ки бародари азиз, дидаву рӯтон немона. Як рӯз бо вомехна якдигар мақсад чӣ дар корай. барои ҳамин якҷоя будани мардуми тоҷика кадомед ки мехоҳӣ, ин ҳамин видеоро падалитса ки дар ҳамаи ҷо якҷоя будана, ҳам як лайка, як подписатсия бимон ки мо ҳама каса якҷоя мешем. Иншалло худо хоста бошад ки ҳама бародарое ки дар ғарибӣ ҳастен, бемор ҳастен, ягон мушкилӣ дорен, иншалло муроҷиат кунед дар номраи авиакасса. Иншалло омада мақсад сиёмка мекунам, пешниҳоди халқ мекунам. Чӣ модар аст, чӣ хоҳар аст, чӣ бародар ҳастӣ, кӯшиш мекунем ки дастгири якдигар қатӣ мақсад дастгирӣ кунем, чӣ кунем. барои ҳамин бас дига кунковакира дигаву чира ҳар як заборе мекунам. ҳар як чи то имрӯз кардам ба отчёт ба учёт додагиам. То имрӯз бисёриҳо медонам ки ҳаракат кардам, пастараста кардам, яқиму кофтан ки типа ягон суми ҳаром хӯрдам, не ки наёфтанд. То имрӯз ҳаракат кардагиянд, не ки наёфтанд, яқиму задан наёфтанд. барое ки ҳар як фаромӯш накунем ки ман шуморо фреб мекунем, як сум мехӯрам, фикр мекунем ки шуморо фреб кунем, не ки худованд автор нигоҳ дорад. ҳар як суми маъюба ё ҳар як суми бемора мехӯрӣ, худованд айта 10 баробар мегӯяд ва 10 мушкилӣ да гирифторат мекунад ки 20 баробари пула масъала расход мекунӣ, не ки мушкилӣ буд кардан наметавонем. барои ҳамин бародари азиз, фикрҳои бад накунед. шукронаи худованд мо зиндагӣ монда, ҳамин мақсад авиакассам 100% мераса. и бо кӯшиш мекунам ки кӯмак кунам барои ҳар якта. ҳар як касе дурӯғи ҳар як тарафи мегӯяд, ба ҳар фитна медозад, боваршо накунед ҳеҷ вақт. барои ҳамин бародари азиз, ба нашоти Шон МС, худо Шон МС-ро
خداوند برنامه‌ای راههای راست دیگه رپ نه دیگه کنکورس نه یکون راهی در آورد که خداوند همه وقت راهی راست باشد همه وقت پدیش کش کنند که در راهی راست خانه خدا مقصد نیت کرده و خداوند هر یک مردمی مسلمان نصیب خانه خدا بکنه هر یک مردمی مسلمانی هستیم خداوند همه نصیب بکنه انشالله که انا کوشش دارم که اول راستی گپ بسیار پرلجنی و به خدمت ده که خانه خدا برای راستی گپ اتکاس کردم گفتم نه اول باید پدر و مادر مرایی کنم بعداً خدمت میرم انشالله خدا خواسته باشد انشالله قریب پدر مادر روی کنیم نصیب خدا خواسته بعدی پدر مادر خدمانه میریم خداوند هر یکی ما را خانه خدا نصیب گردانه و کینه و غروری که در دل داریم همه دور بگردانه یک جایگی اگر ما تاجیکی مسلمان باشیم همه دنم کمین میداریم مینایسیم که ما مسلمانیم تاجیکستان با پیش باقی سربلند و خانه آباد باشین السلام علیکم و رحمت الله و برکاته